салом дӯстон, дар миёни 8 дастаи беҳтарини лигаи чемпионҳо ки аз пурқувваттаринҳо дар 10 соли ахир шинохта мешаванд, рақобатҳоам бояд пуршиддат шаванд. Чанд лаҳза пеш дар шаҳри Нюйнони Швейтсария маросими қуръакашӣ баргузор гардид ва исми ҳамаи ҷуфтҳои даври чорякфиналу ниманиҳоӣ маълум гардид. Имрӯз танҳо дар бораи ҳамин гап мезанем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем фикру андешаҳои худро дар бораи имконияти дастҳо дар лигаи чемпионҳо бароятон баён медорем. Дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҷуфти аввал Арсенал Бавария дастаи азияткашида дар Олмон зидди тӯбчиёни голзан аз Лондон ба майдон меоянд. Ҳардуи ин дастаҳо бозии аввали плей-оффро бохтанд ва акнун зидди ҳам нерӯ месанҷанд. Рӯшан аст ки барои Бавария Лигаи чемпионҳо охирин имкони наҷоти мавсим аст, вале Арсенал бошад бар замми ин мусобиқа дар Премер Лигаи Англия ҳам гиребонгир аст. Инҷо ду дастаи топ ба ҳам меоянд, вале таҷрибаи ҳарсолаи будани мюнхениҳо дар плей-офф барои Бавария метавонад кӯмакрасон бошад. Арсенал Лондон бозии аввалро дар майдони худ доир мекунад ва дар пасманзари рақобатҳои шадид дар Премер Лигаи Англия бояд ки корро аз рақобати аввал ҳал кунад. аммо агар ба омурҳои рақобати миёни ин дастҳо як ҳала кашем, таби мухлисони тӯбчиён маълум мешавад, зеро бозии ахир миёни Бавария ва Арсенал дар Лигаи чемпионҳо бо ҳисоби умумии 15-3 хотима ёфт. мюнхениҳо 3 маротиба бо ҳисоби 5-1 пирӯз шуданд ва инро набояд ба Артета нишон дод. аз ҷониби дигар, агар ин маврид чунин ҳисоби бозӣ ба қайд гирифта нашавад, натиҷаи куллан дигаре шуда метавонад. Томас Тухел чун мураббии собиқи яке аз тимҳои лондонӣ албатта бо бозии грандҳои англисӣ бохабар аст ва ин ҳам дар нимароҳи рақобат кор дода метавонад. Атлетико Мадрид аз Испания бо сардории Симеоне бошад ба қавле сабуктарин ҳариф аз миёни ҳафта дастаро ба каф кард. Зеро Боруссияи Дормунди олмонӣ бо кулли эҳтиром нисбати ин тим аз дигарон дида андак заифтар аст. ҳарчанд дар раунди пешин ҳам кам нафарон ба пирӯзии дастаи мадридӣ бовар доштанд, вале Элчоло тавонист корро ҳал кунад. Боруссия Дормунд ҳам ба мисли мадридиёни Атлетико кори гузариш ба даври дигарро дар бозии ҷавобӣ ҳал кард, вале ҳарифи ниҳоят сабуктар дошт. аз ҷониби дигар набояд фаромӯш кард ки маъз ҳамин тими олмонӣ ПСЖ-ро дар гурӯҳ сахт азоб дода буд. барои дастаи Элчоло бошад имкони рафтан ба ниманиҳоӣ вуҷуд дорад. Атлетико ин маврид бозии аввалро дар майдони худ доир мекунад ва аллакай бояд шуруъ аз бозии аввал даст ба кор шавад. агар не варзишгоҳи хонагии Дормундиё ҳам ба ҳар ҳарифи пеши по-ҳафтода раҳмӣ надорад. таҷрибаи ғании будани Атлетико Мадрид дар раундҳои мухталифи плей-офф инҷо ба фоидаи кор аст, вале аз ҷониби дигар бозии бо низоми худи Боруссия метавонад ин дастаро то дуриҳои дур барад. дар Лигаи чемпионҳо аслан Боруссияи Дормунд тибқи омурҳо зидди Атлетико Мадрид наметавонад фаворит бошад, вале дар сурати гузариш ба даври дигар метавонад бо ҷуфти ғолиби Барса ПСЖ сарбасар шавад. вале новобаста аз ҳамаи гапу чап атрофи дастҳои дигар, ҷуфти аз ҳама даҳшат ва бозии аз ҳама босифат дар рақобат миёни Реал Мадрид ва Ман-Сити хоҳад буд. ғолиби ин ҷуфт дар ниманиҳоӣ бо ғолиби ҷуфти Арсенал Бавария ба майдон меояд, вале то он вақт яке аз онҳо бояд байрақи сафед бардорад. ду дастаи азарсола ба қувват акнун ба масофи ҳамдигар меоянд. Реал Мадрид ва Манчестер Сити аслан ду дастаи фаворит баҳри пирӯзӣ дар Лигаи чемпионҳо дониста мешавад. аз ин рӯ метавон гуфт ки мо шоҳиди финали барвақтӣ мешавем ва роҳ ба самти Лондон барои яке аз дастҳо барвақттара канда мешавад. аз рӯи пешгӯии зеҳни сунъӣ ва суперкомпютерҳо мавсими имсола Ман-Сити дар Лигаи чемпионҳо қаҳрамон мешавад, вале Флорентино Перес ба ин гаповозҳо умуман розӣ нест. барои шогирдони Дон Карло имкони хуб аст ки аз бохти порсола интиқом бигиранд. мо хуб вақти бозӣ зидди Ливерпул дидем ки чӣ тавр муҳаррики асосии дастаи Пепро хомӯш карда мешавад. мо инҷо Дебрюйнеро дар назар дорем ки чӣ тавр вақти дуэли ноком зидди кӯдакони клуб як замон сахт асабиам шуд. Реал Мадрид бошад аз ҷониби дигар барои интиқомситонӣ аз бохти бузурги порсола голзани асосӣ дар симои Беллингемро ҳам овард, лекин дастаи Гвардиола ҳам сахт мехоҳад ки дифои қаҳрамонӣ
мекунад ва барои ин корномаи дилхоҳ вустаро дорад. Агар ба рӯи тай кардаи ин тимҳо нигарем, ҳардуи дастҳо марҳилаи гурӯҳиро бо натиҷаи 100% убур карданд, вале дар аввалин бозии плей-офф бошад, Реал азоб кашид. Он ҳам ҳарифи гурӯҳии Ман Сити аз Олмон буд. Ман Сити бошад зидди ҳарифи ҳаштагниҳоии хеш ягон мушкил ва зулм надид. Агар корро бо бачаҳояш Гвардиола мисли мавсими пешин ба осонӣ ҳал кунад, пас ба зудӣ метавонад ин тим соҳиби пирӯзӣ дар сабқати асосии бошгоҳии варзишӣ рақами аввал шавад. Охирон ҷуфти чорякниҳоии мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо аз рақобати байни ҳамдигарии ПСЖ ва Барселона иборат аст. Инҷо албатта ки бо вуҷуди мушкилоти кадрии Барса Гранди Парижиро зидди каталониё баъди солиёни зиёд метавон фаворит ҳисобид. Агар ёдатон бошад, як замон вақти роҳбарии худи Энрике Барса ПСЖро бо ҳисоби 6-1 голборон намуд. Ин маврид бошад дастаи парижӣ бо мураббии собиқи Барса метавонад интиқомситонӣ кунад. Луис Энрике албатта бояд ки асрори пирӯзӣ бар дастаи маҳбубро акнун истифода кунад. Кори мураббиён метавонад маҳорати инфиродии бозингаронро ҳам ба хомӯшӣ барад. Будани Ламин Ямал ва дигар наврасони чақон дар дастаи хави албатта ки хуб аст, вале дар дастае ки Мбаппе рӯзҳои башумори худро мегузаронад, метавон гуфт ки фаронсавии қаҳрамон ҳам аз Париж бодастони холӣ рафтанӣ нест. ПСЖро агар махсус барои пирӯзии ормонӣ дар Лигаи Чемпионҳо ба пуррагии арабҳо соҳиб шуданд, Барса ҳам ба қавли хела шуд ки ҷоизаи қаҳрамонӣ дар сабқати асосиро надидааст. Ба гуфти Иван Ракитиш, имсол дар Лигаи Чемпионҳо Барса пирӯз мешавад. Хай бошад пештар ҳам гуфт ки агар дар ин мусобиқа пирӯз ҳам шавем, ин ӯро аз рафтан боз намедорад. Чун тахмин метавон гуфт ки дар ин рақобат агар мо ба воситаҳои кадрии тарафҳо як назар кунем, Барселона фаворити асосӣ дониста намешавад. Мбапперо агар як маротиба сарашро вайрон кунанд, ӯ як нафара метавонад кулли кӯдакони хавиро дигарбора ба Ла-Масия равон кунад. Ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.